апау харони азиз, ҳама каса сӯзен хубен духтаро хушу чанд қабр ки эфир накарда будум. имрӯз закази калон кардам барои тайёрии 1 сентябр садик мактаб ва новинкаҳои компанияи Faberlic. пештар бисёр ман хали эфирҳои распаковка мекардам. бисёр духтарако аз молу маҳсулотҳо шинос мешуданд, медиданд, баъд скриншот мекарданд, дар WhatsApp мепарафтанд, заказ мекарданд. чанд қашид ҳамин кора накардам. имрӯз хостам ки як распаковкаи хушрӯ кунам, то на маълумоти хушрӯ битим. бубинен кадомида чизе ки дар кор бошад, скидка кати, туҳфаш кати, падаркаш кати роитон мекунем. агар ки бо кор кардан бухоҳӣ, бо отдельно роҳи кора бепул меомӯзонем. всё рафтем. баъди эфирои кардагим ай и набад хуш омаден. кадоме ки медроен лайк бимонен ки уведомление дигародам брава. инай хали капсула ҳастай ҳози ман ҳуй мекунам. и универсалния тамоман бу надора. доғи либоса автоматически меравонад. ай 6 то 10 кило либоса дар стиральная машина шумо спокойно метавонед ки бушувен. дар як упаковкаш 15 дона дорад. бӯи свежи мекунад. бӯи свежи. кадоме ки кор мекунад дар Faberlic, артикулош кати мегум, артикулош 331. 15 та капсула дора барои 15 бор либоса шуштан дар стиральная машина. баъд губкаҳои Faberlic бу намекунанд тамошобино. губкаҳои Faberlic идеални тоза мекунанд. я намуд хеле айтакшон симак доранд ки топ тоза мекунад либосу пари шумора. инай хеле профи губка. так сила чистоти навистагиай. артикулуш 910 486. ино ҳамашон арзонан, уқа қимат нестанд. ва барои 1 сентябр барои Муҳаммад Мустафо як галаи хеле салфеткаи пятноводитель заказ кардам. барои шуморам занҳое ки масалан либосои сафеда дӯст медорен, гудакҳотон дар либосои сафед мепӯшонед, ки аэропорт мерен, Тоҷикистон мерен, Россия ё ки ягон НФЦ, ягон кафе, ягон парк марк прогулка меравен, шумо метавонед ки айҳами пятноводителҳо гирен. ягон доғам ки рехт, ҷошда мешакен, ҷошда меравонад. ин салфетка чиста барои доғ. сертификати ҳалол дора бе ягон добавление химиката. артикулуш 352. ман ҳози полни распаковка мекунам, баъд саволу ҷавоб мекунем, қайти шумо суҳбат мекунам. баъд анай хали духиёи мурмури 30 миллиграмма кадомида барои падарка дар корай беҳад хушрӯакан. ай ҳуй шама дорум. ира барои падарка гирифтам, корзина тайёр мекунам. барои Муҳаммад Мустафо барои мактаб бурданшон 30 миллиграмм духи мурмур 4 та 33 артикулш. ой арзона қимат нестай. кадомида дар кор бошад бинависен, доставкатон мекунам. станоки одноразови барои даст поча кадомида ки дар корай. артикулуш 910-06. 3 дона дорад дарунаш. анам хали губкара бо круглиш. артикулуш 910-485. беҳад хушрӯ ва дӯстшон медорам. ёра ҳамаша барои кухни заказ кардам. хали плотня кайда, хали ғафсаки хушрӯай барои шакидан. так салфеточки так барои доғ. духи 8 элемент. ира медонем ки популярния, бушам свежи хушрӯай. ира барои Муҳаммад Мустафо заказ кардам, барои заданшон, барои истифода карданшон. ира ки ҳаматон медонед ба фикрам и просто бомба хадавояда компания. шампуншам ҳаст, дезодорантшам ҳаст, пенка барои бритвашам ҳаст. артикулуш 32-0D. далие анай хали рассипчатый пудра. ин чисто барои макияж. вақте ки тональни мекунӣ, ҳама макияжа мекунӣ, дар охир ай ҳамин мекунӣ. ира барои истифодаи худам заказ кардам.
Неки чанд та заказ кардагим. Вот. Ин чиста барои ҳами профессиональный макияж. Как раз ози ман тональный крем кардагӣ будам, вай накарда будам. Пудрам тамом шудагӣ буд. Ай ҳами серия. Ман ай серияи кабутакаш истифода мекардам. Ҳози бо ай иша дидам, бо иш маҳқулам шид. Артикул 68C. Где-то 1.5-2 моҳ мада мебарам. Лекин ман ҳар рӯз айми истифода мекунам. Дальше ира ман ҳуйша дорам, ҳози ҳуйша биёрам нишонтон битиём. Просто шикарный тен, новинка ай Faberlic. Ҳози ман рафта шумода навша миёрам. Ой, навша мегум, ҳуй кардагиша. ба ёдтон боша ман уже эксперимент кардагӣ будам. Тамошо бино. Почём удобно да тагиам устал меандозам. Ман эксперимент кардагӣ будам, макияжам кардагӣ будам. Вот. Инам хали. Болош кожаҳа, иҷош пухак. Духиш тупаки сиёҳак дора ку. Духиш сиёҳшам ҳастай, и молочнишам ҳастай. Скоро сафедаш мебурояд, сирхаш мебурояд, целый комплект. Аи гел для душам ҳастай, аи дезодорантам ҳастай. Беҳади бад хушрӯвай. Нежнякай. Духишама Фотима да мезанам. Ай дастаи нежнигиша. Ина в наличии наушам ҳастай. Агар ягон кас да наздикиёи ма боша, метона дастрас кна. Ай клеёнка накандагиша. Чанд намуд пудра заказ кардам, чанд намуд тено заказ кардам. Аз баски ки чанд қашида буд, рости гап ман бор заказ кардагӣ набудам. Тоҷикистон рафтам, омадам, рафтам ки биёхай я заказ кунам. Инай хали пудра ҳаста. И новинка ҳай ҳами каталог биромад. Артикулуш 55-58. Ба инай хали. И ай аввал буд хай. И ваяй ҳам ойна дора, сафедай, пудраи сафедай, губка дора, ойна дора, пудра дора. Беҳад ирам хушрӯакай. Компактный. Хушрӯ. Вот. Ма ва шумо. Артикулаш 65-33. Кадам да дар кора метона заказ кунад. Вот. Баъд чи кадоми навистай ҳами рӯз комментария. Салфетка губка духстарони. Иам барои ҳами кухни заказ кардам. Я тарафаш мулоимакай, я тарафаш симакай. Не я тарафаш симакай, я тарафаш мулоимакай барои дегшӯӣ, пекшӯӣ. Беҳад чизи хубай. 910-144 артикулаш. Кадоми да дар кор боша. Ира ман чизое ки ҳуй мекунам барои хонамай, чизое ки ҳуй намекунам барои падаркамай. Ай серияи тилома ҳамсояи болои сарбудагим заказ кард. Болои сарам да зана ки қирғиз зиндагӣ мекунад. Ҳавай заказ кард. Баъд духи мурмури сиёҳ хабеира ҳуй мекунем. Ҳуйша дорум буродиё, хай майли бе ҳуй мекунем. Буй и свежияй, буш свежияй. барои падарка, барои падару модаротон чапана ҳуиш кардам. Инай халияй кати комплект бине. ҳами ду таҳакам бо гелшам ҳаст, яка дезодорантш. Метонен ки подарочный пакет да гирифта барои 1 сентябр садик мактабда аҷоибот хушрӯакай. Буид просто гап нест ида. Аҷоибот буй ба маза. Артикулаш дахтаракое ки новичока намедонанд, шумо агар приложение Faberlic-тон дроен ҷои поиск да си
68 бизанен ҳамин духи меброя корзинаш мекунем. қимат нест, моло маҳсулоти Фаберлик қимат нест, ҳамаш дастрасай арзонай. баъзан вақт дар Тоҷикистон 1 рӯза мераса, баъзан 2-3 рӯза, дар Россия ай 3 то 4 рӯза доставкаҳои шумо мераса. баъд инай хали спрей пятноводитель заказ кардам барои патинкаҳои кӯдакон, барои ҳама рӯза. ина масалан як плашатка мераванд, мактаб мераванд, доғи зарди кроссовкира ёки сиёҳ ҳам боша, доғ дошта боша, я бор ду бор мешапи идеални тоза мекунад. атак и барои ҳама чай, барои либос, барои тамоми чайда универсальняй. артикулша мегум уқа қимат неста иё, ҳами 200 сомай, 200 чанд сомай. так артикулш 290, 625, ҳамашон сертификати ҳалол доранд. ин серияи суюн медонем ки знаменити корейская серия. Порошок дора, пятноводитель дора, так посудошвак дора, барои стиральная машина, ҳама намуди чизаш ҳаста. барои патинкаҳо хафе ки бо мегем ки специально барои патинка айрам заказ кардам. Дезодорант для обув и барои хушбӯйкунии патинка. артикулш 2103. ман партнёри Фаберликам бошам, ҳоли ҳама чизи Фаберлика заказ кардагӣ нестам, успеҳ наметунам, барои ки новинка беҳад бисёрай. и просто рексонаҳай бӯи беҳад хушрӯ дора. худо раҳмати падари фарзандом чиққа ҳамира дӯст медошт, фақат 10 барои ҳавай заказ мекардам. маҳқулуш буд ҳами дезодорант, лекин и женские ва женский мезад. артикулш 3516. аи гел для душу духишам ҳаст да компания. ба як гала гел для душа заказ кардам. вот ҳамаи иё гел для душа ҳай. масалан я обозикунӣ медроӣ барои машина советен, барои мошина чӣ хеле совет нафаҳмидам. масалан як бор обоз медорам, як бор аиш мешум, як бор аиш мешум, як бор аиш мешум, як бор аиш мешум. и мурмурай диден гел для душаш ҳамашон бошон ҳархелай. ва вақте ки душ мекунӣ мебинӣ намоз мехонӣ, саҷда мекунӣ ку ай бурдрани киртат бӯи ҳами гел меброя, ҳам қаприятния якуба у одами барод ёки дар рӯи ҷойнамоз анамхе бӯи хушрӯкати бурои чанд қаприят мешаванд. барои ҳами қа ё 100 чанд сумиян, қимат нестанд. кӯшиш кунед ай ҳама намудаш яктагӣ заказ кунед барои обозӣ, барои душ кардаантон. ё гипоаллергениян, аллерген наметиҳанд, ҳамашон бошон бахчон зебанда бӯи гули садбарг аст, свежи аст, сладкий аст, ҳама намудаш ҳаст. артикули анаиш каори 8114. ай духишам ҳастай. ира гуфтум то на дута заказ кардам. ай мурмур 88619. маршина чихали крем кунем. маршина чанд солаен шумо? ай сини сол вобастагӣ дора. глубокое восстановление и балзам будай. артикулш 1881. ай маскашам ҳаст, шампуншам ҳастай. ма дами момент наметонам бе маска балзам шуда, барои ки сарам краска кардагӣ накунам безебай. барои ай 28 сола, ай 25 сола инами серия тилло ҳастай ки крем дневной, ночной, вокруг глаз бо пачиш биромадагӣ ҳама намудаш. ма ай ҳами истифода мекунам. ай 25 болои ай ҳами. так вот бьюти кафе 8410. айн духишам ҳасту дезодорантшам да компания. баъд не хали собунои дутага ҳастай. ай 10 заказ кардагим дама уҷа ҳоли 6-10 коробкая да уҷа. инай хали инай хали собунои дутага ҳастай фруктовӣ да я упаковкаш 2 дора. қабӯи хушрӯкӣ барои ҳамон, барои я дастшӯӣ, барои я таҳпӯшактона шуштан ай ҳама чизи хуб бӯи хушрӯ мекунад. так ира дарондумака артикулёвиш қин шуд. боз ягом навуш ай пешум бироя артикулша мегум.
ай пятноводитело спрей. барои мӯи сариш Фотимая шона кардану нағз ҳавор шуданаш ина хеле спрей заказ кардам. Ай чанд қашид ясо зиёд шуд мо истифода мебарем. Детский спрей для лёгкого расчесывания барои кӯдако ай яксола боло нуловоям даже мешад целия ума ай 3+ наистагай. Это не обязательно вай мӯи сарай. Артикул 2810. Рексонаи шаркиви ма карда наметонам. Ҳамаи рексонаам хеле освежителиян диге. Рексона барои хушбӯйкунӣ 0575 6800. Ҳама намуди запахша ма заказ кардагим. Ай ҳамиё ма постоянно мешапума ба ай лечебниё. Ана ёрам рексона ҳай ира гуфтум тона. Ишам рексона ҳай артикулш 3511. Ҳар хела када мезанам. Масалан я рӯз аяташ ҳар хела када мезанам. Иш боша мужской. Так, артикулш 3612. Беҳад ирам хушрувай буш сильняй. Уже бачаи калоним истифода мекунад. Рексона уже подростка шидай бачам. барои бачама ҳар хела барои мактаб заказ кардам. ҳамаи ҳамё рексонаҳам. И серияи васимои элемент 3603. Ай и восточный духи 3636. Ирам беҳад хушрувай. Вайнаи ситорача 3657 звёздочка. Ай духишам ҳаст. Ай ҳамаи ҳамё духишам ҳаст. Так, ай нишон додум. Ва барои дексафедкунӣ ай постоянный клиент дорума. Ҳар я закази кардагим 10 мекунам. Як меоян 6 ҳафта мегирам. Штоби боша мегум клиентом ай даст нарава. 3119. Артикулш дег, ғажди, пажди ҳамара идеали меравона. Ҳатман перчатки кати истифода бурдан дар ки даста мезанам. Баъд агар деготон чиркини ҷазири безе боша камтарак ҷӯш мекунед ба ай мерезена. Перчатки кати оҳиста сима кати мешакен. Вообще қувват дар кор нест. Хеле лёгкие движения кати ҳам сафед мекунад. ва анаи серияи нав буромадагӣ. Че хушруваям вичам шикарный метавад. Ай вайш освежителш ма набуд наличка нав пайдо шуда гирифтам. Артикулш 3711. Кани бинам боша. бӯи гули садбарги сафед беҳад хушрӯ. ира дар хона рамбузанӣ мешавад. Анаиш восточная золото. Парфюмерная кондиционер для белья просто бомба. Ҳамаи пастелома шуштум ба ҳами. Бушстойкий беҳади бад свежий. Ҳамқа хушрӯ ки ёрдамчии хона мега ки гап нест да анами бӯи ҳами серияи ҳами гап нест. Ва ароматизированный гель для мытья посуды и барои посудашӯӣ. Бӯи ирам хушрӯ буш свежий. Ва ишамо кондиционерай. Ай серияи Суюн. И вайшай кондиционер для белья. Ирам бӯи хушрӯ барои бӯи хушрӯ кардара линор мегем ку. қабӯи хушрӯ доштай ба худо. Ма якум бора гирифтаистам ай. Артикулш 317. Артикули серияи Суюн кондиционер для белья. Сита стиркада мешудай. Бӯйҳои дӯст медоштаи ма бӯи лавандарам будай охи бароям камани ошиқи лаванда. И барои посудашӯакаш нигоҳ кунед ҳам удобни ай меҷиқи.
намебардорӣ, ҳам даста намекафона, дасти кафидагира соз мекуна. Бе ҳади бад зура ира. Ва, конечно, шампун, восьмой элемент, гел, шампун, гел два в одном. Масалан, мардако уқамуи сар надоран ку, ҳам сар, ҳам танада, ҳар дашта мешава. Артикулаш 13-12. Ва барои трезашувӣ результаташон 0,1. ира ҳама одаме харидагӣ истифода бурдагия ки ӯ гирифтагӣ шаёхи. Ба фикрам шумо гирифтагӣ нестен. Бисёрай ма ба чӣ хулоса омадам ки ҳаместин фикр мекунам да, масалан, ма ҳами видеои касе маъқулам набоша, ҳама одам маъқулам набоша, на тамошош мекунам, намедурам. баъзе ҳами одамое ки масалан мая нағз намебинан, ҳами молу маҳсулоти компания нағз намебинан, айрӯи ма компания Фаберлика бад мебинанд, лекин медурен гапҳои сахтшона гап мезананд. Дар урфияти мо мусулмонҳо як гапи хуб, ами гапи хушрӯки надорӣ, аму гапи бад там дар пеши худат бумон мегӯям. Чӣ дар корай ина? Бовар кунен, як зара хубимонам дар дафтари аъмолмо нависта мешавад, як зара бадимонам дар дафтари аъмолмо нависта мешавад. Як зараш. шумо айтани дигаро гап назанед, охи айтани худтон гап занед. Мега дигаро гирифтиян, амтари гуфтиян. барои трезашувӣ ҳамашон сертификати ҳалол доранд, бовар кунед, ҳамашон. На артикулаш 348. ва пияднаводитель, чихеле ки медонен, мактаб наздик шид, модарони азиз метонен барои куртуҳои сафеди кӯдакотон, барои либосҳои сафед, носкиҳои сафед, калготки сафед, майкаи сафед пияднаводитель гирен. Аҷоибот тозаи хушрӯ мекунад. Гел для душа. Бо як коробкаи дигаша мегирам. 2 коробкаша распаковка мекунам. Бо отдельный эфир када бо дигароша распаковка мекунам. Хорошо? Видео дарози бад нашавад. Так. Даиш почти ҳама моиши средстваҳан. баъди найхали салфеткаҳои новинка буромадаи беҳад удобни. 15 дона дора, ай 3 сола боло. Дами момент чизе ки детская компания гирен, яктай и подарка мерава. Так, ҳамин каталоги гузашта буд, рости аҳамият надодум. артикули дар ҷош боша намедонам. артикулаш 80-24, 15 дона дорад. ай и биимаш порошокҳои Фаберлик 800 грамма, неки ҷавоби 3 кило порошоки магазина метиян. идеални тоза мекунанд. Як қошуқчаи майдак меандозӣ, 10 кило либоса мешуви. Доғ, ранг, панги либоса рангора наменавона, доғора меравона. Масалан, либос агар сирх боша, ранги сирхова намебурора. Зашита мекуна. И болои чирку чаканаи турбаҳои шуморо тоза мекуна. Беҳад хушрӯвай. ман тӯли 4 сол шуд ки аё истифода мебарам. Постоянни сатилчаи барои стиральная машинам пур ба пурай. бовар кунеда дами
компания кор кардан хаш я баракатай. خونه پر ای چیزه خیلی میکنم که اما قبایم همه چیزا رو میبینم هم خرسان میشم بولوی با پولهای نقص کار میکنه و این خیلی سالفتهای میونه هم داره و سالفتهای کلون هم داره مثلا محصولات های داره که بیزنس کردن آسانه در کمپانیا این سالفتهای کلونش وابشه بو نداره برای کودکای ای 0 پلوس گیپا الرژنی میتونین کدام که کار نمیکنین ایمو زکاس کنین ارتیکل 29 23 так چند تا داره 50 دونه داشته ایرا ما همشه برای خودم یک زکاس میکنم دیر زکاس میکنم اینم اینول پلوس 40 دونه داشته سالفتکا و اینایی ما اینایی یورش داشتم اگر تماشابینا شما چیرکو چکنه گوین که پریچتکی کتی استفاده برین اینا استفاده میکنین اگر گوین که نه پریچتکی نقص نمیبینم میفورم که پروستم خیلی تازه کنم انا این موس پاستا های که ایدئالنی پروستا سورایو بونو در واتساپ منویسین چی دیلو نیتی غاش دارین پرابلمه ها دارین یا که یکم گفتنی ها دارین در واتساپ منویسین ما صحبت میکنیم در واتساپ پرابلماتون حل میکنه انا موس پاستا ای قهق در سر گوبکا میگیری زردی تگی دیگه پول نمیروانه حالی ما ای قطعی اکسپریمنت میکنم برای که ما ای 2 تا 3 تاشی تمام میشود باز اکاس کردم برای که مسکو رفتم آمدم تمام شدگی بوده ما ای خیلی کتی نمیشم اینو کم ترک اپاسنین ای برای دیگه سفید کردن چیزای دیگه که مثلا سر خای ساوزه یا کتی نشوین که رنگوشه میروانه سفیدش میکنه این ای کتی شدن در کره так артикули 333 артикулش پنکا برای رو را شستن زکاس کردم هم قدوس میدارم خیلی میکنم که فقط همی رو ما تازه میکنم مکیاژ ایدئال نمیروانه اما که خوش روی گنده محقولای ما پنکا برای رو اینم خیلیه قاگم یه برشه بگیری پول نیرو تمیشوی هم قبوی خوش رو داره بوی سویج میکنه چی قا محقولای ما همی محقولای ما ارتیکلش 0850 چند قشید زیاده 2 سال شد من استفاده میبرم ما پروستا نمیدونستم که در کمپانی خیلی چیز هسته برای ежедневно رو را شستن برای همه روزه و این یا همه زکازم 10 تا یا همسایه دارم چند تا دختر داره پس یعنی ای همی زکاز میکنه 10 تا رکسانه های لیچبنیان یا مثلا هسته بعضی تگوی کشه که عرق میکنه بوش نمیروه و ای همی استفاده میکنن ای همی استفاده میکنی لیچبنیه بوی تگی کشه ایدئالنی تازه میکنه میروانه ده پولنی بوی تگی کشه میروانه عرق هم کنی عرقت بو نمیکنه بعضی عرقا چخه بوی سخت میکنن ای بو نمیکنه так артикулуш Озі мегум то на артикулша 26-79 با ای همه چیزی با برکت тамошобино اینای خیلی برآمده در کمپانیا кокосовый هم гель для душа هم шампунь و هم жидкое мыло برای اویله هایی که بسیار ایکو به هر چیزی удобні نمیبرداری اینقدر گودک بریزه ایم جاکش میجیقی چنی در کوری میریزه بوشم به هد بوی خوشو شامپون شنیمی 2 کپ لیشه در سرد میکنی انمی قدر خف میشوه ساونا مو رفتگی بده محمد دین رجینیشه یک تایی ای همی برده بودم اگر همه حیران شدن ایقا میگن شامپونی خوشرو بیوجد نی هم ارزان هم خوشرو عجایب بود بعد موایشم برآمدگی ای کرم برای تمام عضو بدنشم برآمدگی ای پیش تیرامو زمستونه میتونین زکاس کنین دستافکتون کنین артикули ای 820 ای گل для душа ای نای жидка برای жидкое мыло برای دستشویی 821 объемоша бинед چه کالونه
این گل для душа های ایران برای اویله های کلان 500 миллиграмм. Представляете? 500 миллиграмм. Сертификати халал дора. Так. Ози артикулуш 14 чил. بعد این خیلی وایشم برومده. میس для тела и волос. Просто خوشبوی. بعد تنرم خوش رو میکنم و سر هورک میکنم. артикулуш 1250. ما уже до سری فاطمه کدیستم کاکوسوی. آه. اینا نشان تان دادم با دوخی مرمورا اینای цветش ایش بوش сладкий. فاطمه دا مای همه میزنم به حد اینم خشروه که دوای ماننده پوپکچه دوره. ای بیای молочко برای رو را شوشتم تحتی رو را تازه میکنه. ای زکازه همسایم زکاز که دیگه ای را هوی نمیکنم لیکن خودم هویش دارم. артикулуш 1576. так بعد اینای خیلی пеной калон заказ кардам. дар Новосибирск беҳад туй пуй бисёр шидестае. ё падарка мебарам корзина када, ё ки меоянд очои арӯс мехаранд. ма шумо дар нишонатем ин хушругиро бинед. вот ҳамаш арӯсӣ. ҳам қабо хушрӯ мешина, амира стушовка мекунӣ, идеал мешина. артикулуш 56 773. барои сабат пабат бе ҳар чизи хушрӯ. так баъд гел ва балзами ҳами серия мада чиққа маҳқулай дами момент ма ҳамино кати мешум сарма. И шампунь восстанавливающий для повреждения волос. И барои мӯйҳои сари зарардидагӣ краска мекунем ку ҷазир мешаванд мӯи сармон. 8260. ҳозираш да ами распаковка монад ҷамъ бас мекунем. иҷа он чизое ки ман шумо да уже нишон додам. ман ҳар ятаю 10таи заказ кардагӣ будам. ҳаваё чизо такрориям. ва инаи шампуни семейный шампунь для восстановления. ин семейный оилавӣ метавонед для всех типов волос, и жирные, и сухой, ҳамаи намудаш. артикулуш 2731. кадомида ки чизе ҳамиҷа маҳқул шудагия метавонед скриншот кунед дар ватсапам партоен. ман шумо да заказ мекунам. болои группаи клиентски чат дорам ки зиёда аз 5 та набор ва 2 та измирчитир дига падарка мондагим. шумо просто заказ мекунем, иштирокчӣ розыгрыш мешавед. ё ин ки заказ кардан нахоҳед группаи клиентски чати ма 2 та клиент биёрен, шумо иштирокчии розыгрыш мешавед. ва боз ма имрӯз иншоалло видеоша мебурорам як набори омеиси калон барои шахсоне ки 3 моҳ подряд айма заказ мекунанд. масалан ина ин моҳ заказ кардан бо моҳи оянда чизои даркоршона мекунанд, бо моҳи оянда иштирокчии розыгрыши пасудаҳои омеис мешаванд. имрӯз видеоша мебурорам иншоалло. вот ин ама қадар чизои дар кори қати мо метавонем ки як бизнеси оилавӣ калони худмона бисозем. бизнес наследственияи апа ухоҳаро дига ман фикр намекунам имрӯз 1 соат видео кунам ба ман дар ютуб $3 тия. дами момент доходои ҳама блогерои россия маҳкамай. ва единственный доходи калоне ки айфаберлик ман зиёда аз 1 миллион, зиёда аз 200 000 сомон мегирам. танҳо айфаберликай. ман иҷа бугум дурӯғ бугум ба ӯ дунём да чӣ ҷавоб медиҳам? ҳар як гапам ҳақиқат дорад. доходмон чист? яй налог меспорем, налогдиҳандаи давлатем. ҳам давлат да ёрдам мешавад ва ҳам оилаҳои худмона обеспечит кардастем. алҳамдулилло кӯдакои на мактаб сар шид аллакай англисӣ, футбол, самбо. фотимарам да англисӣ мондам подготовителни ҳамаша платни болои дополнительни маълума да хона. ҳамаи ҳами расходо айпули фаберлик. да главни названияи ҳами видео рақамҳои телефонро мемонам. муроҷиат кунед ва якҷоя кор мекунем. иншоаллоҳ ки ё бегаҳ ё пагаҳ бо боқимондаи заказорам эфир карда нишон медиҳем. хайр то наборҳои оянда.